бо баргузории даври нӯҳуми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ марҳилаи аввали ин мусобиқаи футбол дар кишвар расман ба анҷом расид. Аз миёни 5 бозӣ дар нақша буда дидори дастаҳои футболи Душанбе ва Эсхата яке аз рақобатҳои ҷолибтарин маҳсуб мешуд. Дастаи Душанбе дар майдони худ тими футболи Эсхатаи шаҳри Хуҷандро истиқбол гирифт. Дар қисмати аввали вохӯрӣ саъидтараш дар дақиқаи 42-юми рақобат футболбозони дастаи Душанбе ба задани гол мушарраф шуданд. муаллифи зарбаи нишонрас ҷониби дарвозаи Эсхата Фарҳод Қосимов гардид. Аммо баъд аз танаффус футболбозони дастаи Эсхата бо рӯҳияи дигар майдондорӣ карданд ва ба натиҷаи дилхоҳ даст ёфтанд. Дар дақиқаи 54-уми вохӯрӣ футболбози Эсхата Боҳирҷон Сангинбоев аз як имконияти мусоиди голзанӣ истифода карду тӯбро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид сохт ва ҳисоб 1-1 шуд. баъд аз 8 дақиқаи таносуб барқарор шудан меҳмонон голи навбатии худро ба қайд гирифтанд. дар дақиқаи 62-юми вохӯрӣ Парвиз Алиев голи ғалабаовари Эсхатаро ба дарвозаи Душанбе зад. ҳамин тавр Эсхата дар бозии даври нӯҳуми чемпионати Тоҷикистон дастаи Душанберо бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард. баъд аз ин ғалаба дастаи Эсхата бо касби 11 имтиёз ба зинаи чаҳоруми ҷадвали умумии чемпионати Тоҷикистон баромад. Душанбе бошад дар зинаи шашум қарор дорад. ёдовар мешавем ки дастаи Эсхата тими навкори лигаи олӣ буда дар 8 вохӯрӣ 3 ғалаба, 2 мусовӣ ва 3 бохтро ба қайд гирифтааст. дастаи хатлони шаҳри Бохтар низ дар хонаи худ бо яке аз тимҳои дигари вилояти Хатлон файзканди ноҳияи Восе дидор анҷом дод. рақобат аз дақиқаҳои аввал то ба анҷом ҷолибу диданӣ ва тезу тун сурат гирифт. дар дақиқаи 43-юми пайти аввал ҳамлавари тими файзкан рақами 11 Абдухалил Боронов аз зарбаи ҷаримавӣ голи зебо ва ҳадафрасро тавонист дохили тури дарвозаи Хатлон намояд ва бо ҳамин қисми аввали дидор 0-1 ба анҷом расиду тимҳо ба танаффус баромаданд. дар лаҳзаҳои аввали қисмати дуюм бошад бо як ҳуҷуми созмондодаи бозингарони соҳибони майдон футболбозони тими меҳмон дар назди ҷаримагоҳи худ ба қӯйдасти тезӣ роҳ доданд ки дар натиҷа довари марказ ҷониби дарвозаи файзканд зарбаи ҷаримави 11 метра таъин намуд. ҳамлавари соҳибони майдон Жан Гатен ба назди тӯб омаду дар иҷрои ин зарба муваффақ шуда натавонист, зеро дарвозабони дастаи меҳмон маҳорати баланд нишон дода нагузошт ки тӯб дохили дарвозааш гардад. ҳисоб дигар то анҷоми дақиқаҳои боқимонда кушода нашуд. ҳамин тариқ майдондории имрӯза миёни дастаҳои хатлони шаҳри Бохтар ва файзканди ноҳияи Восе 0-1 ба фоидаи бозингарони тими файзканд ба анҷом расид. аввал дастаи файзкандро бо ғалаба табрик мекунам. бояд онро қайд кард ки ҳайати мо хеле ҳамагон медонанд бо як шумораи кам дар чемпионат иштирок мекунанд ва фикр мекунам ки ҳамин таъсири худро ахир расон, чунки давоми 6-7 давр шид ки бо як ҳайат бозӣ мекунем ва қувваи зиёдтие ки бояд ба майдон даровад, қувваи иловагӣ ба бозӣ ягон таваҷҷӯҳ, ягон ҷазобият хуш кунад, ҳамин хел бозингарон нест. В первую очередь команда Хатлон 3 игры последние выиграла, команда на подъеме, очень хорошая команда. Мы после хорошего старта, у нас немножко была неудача, мы проиграли на этом поле Эсхате, сыграли ничью дома 2-2 с Душанбе, и поэтому сегодня был настроен на то, чтобы взять 3 очка. Ну, игра очень хорошая. Конечно, если Хатлон забил пенальти, игра могла повернуться по-другому. Ну, сегодня нам повезло, мы выиграли. баъд аз анҷоми марҳилаи аввали чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ, дастаҳо дар ҷадвали умумии мусобиқот чунин мавқеъ гирифтанд. аз сабаби оне ки дастаи Истиқлол дар бозиҳои гурӯҳии лигаи чемпионҳои Осиё ва тимҳои футболи Хуҷанд бо Равшан дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ширкат намуданд, якчанд бозиҳои ин тимҳои футбол ба мавқуф гузошта шудааст. дастаи футболи Хуҷанд новобаста аз он ки 6 вохӯрӣ анҷом додааст, бо касби 13 имтиёз садр
ҷонишини ҷадвали умумӣ маҳсуб мешавад. Дастаи хатлон баъд аз 8 бозӣ анҷом додааст 12 имтиёз ба даст овардааст ва дар зинаи дуюм ҷойгир аст. Тими футболи Файсканд баъд аз ғалаба бар хатлон ҳамакнун зинаи севюми ҷадвали умумӣ мусобиқотро аз они худ кард. Тими футболи Истиқлол аз 9 бозии имконпазир танҳо 3-ро доир кардаасту тамом. Дастаҳои футболи Равшан ва клуби марказии варзиши Артиш бошад дар зинаҳои 9 ва 10 ҷадвали умумии мусобиқа ҷойгиранд.